Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Ҳангоми содир гаштани ҷиноят новбаста аз дараҷаи он муносибатҳои ҷамъиятӣ зарар дида дар пайи ҳар амали ғайриқонунӣ ҳуқуқу манфиатҳои поймолгаштаи шаҳрвандон меистад. Бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ манзури шумост барномаи милитсия хабар медиҳад аз фаъолияти милитсияи суғд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. мусодираи зиёда аз 12 кило афюн ва боздошти 9 гумонбари ҷиноят дар Панҷакент. фурӯши ҳабҳои синтетикии нашадору милитсия ошкор намуд. муомилоти ғайриқонунии ёқути сурх дар шаҳри Хуҷанд. ошкор гардидани ҳолати ҷиноятӣ ва маъмурии қочоқи молу маҳсулот. ҷиноят ва ҷазо. гузориш аз мурофиаи судӣ. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба шаҳри пурраи хабарҳо. дар доираи маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд фаъолияти махфиёнаи гурӯҳи нашаҷалоб сокинони шаҳри Панҷакентро ошкор намуда зиёда аз 12 кило маводи мухаддири афюн мусодира ва дар алоқамандӣ бо ҷинояти мазкур 9 нафарро дастгир намуданд. гузориши аввалини барнома дигар ҷузъиёти парвандаи ҷиноятиро тафсир медиҳад. ҷаҳиши оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд дар самти мусодираи воситаи нашадор боз як натиҷаеро ба даст оварда дар заминаи маҷмӯи коркардҳои оперативӣ 12 кило 235 грамм мухаддароти нави афюнро аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира намуд. чеҳраи 9 нафар сокинони ҷамоатҳои Халифа Ҳасан ва Саразми шаҳри Панҷакент дар ин ҳолати ҷиноятӣ бозтобӣ мекунад, ки мақомоти милитсия ба ҳаракатҳои ҷиноятии онҳо нуқта гузошт. ҳар яке аз дастгиршудаҳо аз нашаҷалобӣ манфиатдор буда мақому мавқеи хосеро барои ба даст овардани даромади пулӣ дар ҳайати гурӯҳ иҷро намудааст. аз лаҳзаи дастгир намудани гумонбаршуда Узбеков Ғайбулло соли таваллудаш 1950 истихоматкунандаи ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент қаблан бо ҷурми нашаҷалобӣ суд шудааст. номбурда мақсад дошт 10 килограмм афюнро ба фурӯш барорад. коркардҳои оперативӣ идома дода шуда боз 8 нафар ҳаммаслак ва шарикони ҷиноятиаш муайян шуданд. тавре дар рафти чорабиниҳои тафтишотию оперативӣ ошкор гардид. 10 килограмм воситаи нашадори нави афюн ба сарчашмаҳои паҳнкунанда Шарвандон Хушвақтов Қаҳрамон Исломқулович соли таваллудаш 1981, истихоматкунандаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ва Узбеков Абдувалӣ Файзуллоевич соли таваллудаш 1979, сокини ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент тааллуқ дошта бо гирифтани маълумот дар хусуси он ки ҳаммаслаки онҳо дастгир шудааст, гумонбарон аз мақомоти тафтишоти пинҳон шуда бо маслиҳати пешакӣ дар якҷоягӣ бо аъзоёни дигари гурӯҳи нашаҷалоб Шарвандон Ғаффоров Олим Облуқулович, Суюшев Нурулло Умарқулович соли таваллудашон 1982 ва Хуҷамқулов Абдувалӣ Шодиевич соли таваллудаш 1971, истихоматкунандагони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент бо пешниҳоди пора ба андозаи $40,000 ба кормандони масъули шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд мехоҳанд аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод бошанд. кӯшиши додани пора ба он хотир буд ки кормандони милитсия ҳолати ҷиноятиро жарфтар таҳқиқу тафтиш набаранд, то ин ки дигар шарикони ҷиноятӣ дар озодӣ бимонанд. дар ҳудуди шаҳри Панҷакент 3 нафар ҳаммаслак Шарвандон Ғайбулло Узбеков, Нурулло Суюшев ва Абдувалӣ Хуҷамқулов ҳангоми додани $32,000 ва $70,000 сомонӣ ба сифати пора дастгир карда мешаванд. 2006-7 ҳамин кор ба машғул будам. баъд ҳаҷ ба рафта омада бас карда будам. Уна 1 сол шуда ҳамин кор бо қӯш шуда даст ба ғалтидам. дар идомаи ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ чеҳраи сарчашмаи асосӣ Шарванд Холов Собир Файзуллоевич соли таваллудаш 1971 ошкор гардид ки 10 килограмм афюн аз дасти ӯ ба муомилот бароварда шудааст ва ҳамчунин зимни аз назаргузаронии ҳавлии истихоматиаш воқеъ дар шаҳри Панҷакент кӯчаи Навобод бо 3 адад бастаи воситаи нашадор дарёфт гардид ки нави афюн буда вазни он 2 кило 235 граммро ташкил медиҳад. феъли 4-5 сол аст ки ҳамин кори маводи мухаддир ки машғулам. чӣ даромад, чӣ фоида дидед? мошин гирифтам, хона порнивактам, ремонт кардам. дар маҷмӯъ бо ошкор гардидани ҷинояти мазкур аз муомилоти ғайриқонунӣ 12 кило 235 грамм афюн мусодира шуда
9 нафар гумонбаршудаи аз 37 то 73 сола ҳайати гурӯҳи ҷиноятиро пурра мекунад. Аз рӯи ҳодиса бо моддаҳои 200 қисми 4 ва 320 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор ва додани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Гурӯҳи мазкур таи чанд сол аст ки дар ҳудуди вилояти Суғд фаъолияти ғайриқонуниашро ба роҳ монда зери назорат ва коркардҳои оперативӣ қарор дошт. ба ғайр аз воситаи нашадор аз гумонбарон воситаҳои нақлиётӣ дар ҷиноят истифодашуда гирифта шудааст. ҳабби синтетикӣ ки маъмулан онро экстази мегӯянд, аз маводҳои психотропиест ки муомилоти он ғайриқонунист. Милитсияи Суғд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз 2 сокини шаҳри Душанбе 72 адад чунин ҳабҳои нашадор мусодира ва нисбати гумонбарон барои муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. бо пешрафти ҷомеа ва тағйирёбии муносибатҳои ҷамъиятӣ шакл ва унсурҳои содиршавии ҷиноят низ дигаргун гашта, аз кормандони мақомотҳои амаликунандаи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ҳамқадами замон буданро талаб мекунад. ҳабби синтетикӣ ки маъмулан онро экстази мегӯянд, аз намуди маводҳои психотропист ки ҳамчун воситаи нашадор зиён ба саломатии инсон дорад. Кормандони шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд зимни коркарди ахбороти оперативӣ бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои ғайриошкорои оперативӣ шахсияти 2 паҳнкунандаи ҳабҳои психотропӣ ё экстази Шаҳрвандон Ғафуров Зубайдулло Ҳусейнович, соли таваллудаш 1976, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ва Шарипов Сафаралӣ Азизович, соли таваллудаш 1981, сокини ноҳияи Рудакиро муайян намуда 72 адад чунин ҳабҳои нашадор мусодира намуданд. Ман дар Россия 2009 бо наркотик дастгир шуда будам, 8 сол аз озодӣ маҳрум будам. тибқи маълумот ва ҳолатҳои ошкор гардида дар ин ё он гӯшаи Тоҷикистон, мутаассифона дар бозори сиёҳи Тоҷикистон низ ҳабби синтетикӣ гардиш хӯрда, аксаран ҷавонон ба он вобастагӣ пайдо карданд. ду ҳаммаслак Зубайдулло Ғафуров ва Сафаралӣ Шарипов бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ фурӯши воситаи нашадорро бори аввал нест ки ихтиёр намуданд. Пештар бо ҳамин ҷурм Шаҳрванд Ғафуров дар Федератсияи Россия ва Сафаралӣ Шарипов дар Тоҷикистон суд шуданд. ин навбат ҳаракатҳои ҷиноятиро гумонбарон дар ҳудуди шаҳри Душанбе анҷом дода, бо гирифтани ахборот мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд нақшаи ҷиноятиро барҳам зад. 72 адад экстази аз гумонбарон мусодира шуда маводи психотропӣ буда, вазни хосаш 24,52 граммро ташкил медиҳад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ба фурӯш баровардани ёқути сурхро ки санги қиматбаҳо эътироф шудааст ошкор намуданд. дар ҷинояти мазкур истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов гумонбар дониста мешавад. дар қаламрови ҷумҳурии Тоҷикистон барои доду гирифти сангҳои қиматбаҳои табиӣ меъёрҳои бо қонун мустаҳкамшудаe мавҷуд аст ки риоя накардани он ҷиноят мебошад. бо гирифтани ахбороти оперативӣ кормандони шуъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани ёқути сурхро ки ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда мутобиқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст ошкор намуданд. ҷинояти мазкур дар ҳудуди маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсия муайян намуд ки Шаҳрванд Азимова Маърифат Асроровна соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов 24 адад сангҳои табиии гуногунранги зарчатоб, сабзранг ва сурхро барои истифода бурдан дар масноти заргарӣ ба фурӯш баровардааст. тибқи хулосаи нозироти давлатӣ иёргарӣ 10 адад сангҳои сурхи аз гумонбаршуда Маърифат Азимова мусодира шуда бо вазни умумии 18,47 грамм санги табиии ёқути сурх буда ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил мешаванд. 10 адад ёқути сурхи мавриди муомилоти ғайриқонунӣ қарор гирифта боис шуд ки нисбати Маърифат Азимова дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. мавзӯи дигар: саломатии инсон аз муҳит ва ғизои солим вобастагии зиёд дорад. гузориши навбатии барнома аз фаъолияти ғайрисанитарии қассобхонаи маълумот медиҳад ки зимни санҷиши ахборот кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати воқеии онро ҳуҷҷатгузорӣ намуданд.
таҳия ва фурӯши маҳсулоти гӯштӣ бояд бо риояи талаботҳои бехатарӣ ба ҳаёт ва саломатии истеъмолкунандагон вориди бозори истеъмолӣ шавад. Маълумоти ба мақомоти милитсия дастрас гардида акси чунин ҳолатро ошкор сохт. санҷиши ҳамин гуна ахбороти ба шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии дар вилояти Суғд ворид гардида, дар хусуси фаъолияти қассоб Иномҷон Акбаров, сокини шаҳри Хуҷанд, ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунад. номбурда дар манзили иstiqomatияш шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Содирхон Ҳофиз, ҳавлии рақами 354 ба заҳби чорво ва фурӯши маҳсулотҳои гӯштии чорвои Калони Шохдор машғул шуда, бархилофи моддаи 11 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ ва моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон амал намуда, гӯшти омодашударо дар шароити ғайрисанитарӣ нигоҳ медошт. ҳарчанд барои зист ва фаъолияти қассобӣ шароит муҳайё кардааст, аммо ҳолати нигаронкунанда он аст, ки узвҳои дохили чорвои пӯсидаю кирм карда якҷо бо гӯшти барои фурӯш омода гардида меистод. ин манзараи нобоб ҳолатест, ки барои паҳн гаштани бактерия ва микробҳои гӯшти вайрон ба дигар гӯшти чорво мусоидат мекунад. ҳангоми гузарониндани санҷиш аз яхдонҳои манзили иstiqomatии Шаҳрванд Акбаров ба миқдори 125 килограмм маҳсулоти гӯштии чорвои Калони Шохдор, ки дар шароити ғайрисанитарӣ нигоҳ дошта мешуданд, ёфта гирифта шудааст. маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд хулоса додааст, ки дар таркиби маҳсулотҳои гӯштӣ ба қассоб Акбаров тааллуқ дошта бактерияҳои гурӯҳҳои чӯбчашакли рӯдаҳо ва микрофлораҳои омехта муайян карда шудааст. бар замми ин, бинобар мавҷуд набудани санаи истеҳсол ва муҳлати нигаҳдорӣ, маҳсулоти мазкур хатарнок барои саломатии инсон ҳисобида шуда, барои истифодабарӣ, муомилот ва фурӯш ҳамчун маҳсулоти хӯрокворӣ манъ мебошад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 209 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. барномаро идома медиҳем. барои берасмиёти гумрукӣ ворид намудани дарҳои байниҳуҷравӣ нисбати як нафар соҳибкори бозори баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар ин бахши барнома оиди фаъолияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд дар самти ошкор ва пешгирӣ аз қочоқи молу маҳсулот ба қаламрави вилоят маълумот медиҳем. кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд як далели ҷиноятии берасмиёти гумрукӣ ва пардохти боҷи давлатӣ тариқи қочоқ ворид намудани дарҳои байниҳуҷравии истеҳсоли Федератсияи Россияро ошкор намуданд. ҳангоми гузарониндани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян шудааст, ки соҳибкори инфиродӣ дар бозори баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Зафар Абдурашидов, сокини шаҳри Хуҷанд, ба фурӯши дарҳои байниҳуҷравӣ машғул шуда 700 адад дарҳои байниҳуҷравиро бо нархи як адад дар 380 сомонӣ харидорӣ намуда, тавассути деҳаҳои назди сарҳадии ҳудуди ҷумҳурии Қирғизистон тариқи қочоқ ба шаҳри Исфара, баъдан ба амборхонаи мағозааш воқеъ дар бозори баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади фурӯш интиқол додааст. бо ошкор гардидани далели мазкур нисбати соҳибкор бо моддаи 289 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин гуна ҳаракатҳои ғайриқонунӣ хоси нафаронест, ки манфиатҳои шахсиро аз меъёрҳои қонун ва дигар манфиатҳои ҷамъиятиву давлатӣ боло мегузоранд. аз рӯи маълумотҳои оператививу тафтишотӣ, қочоқчиён бо мақсади дурӣ ҷустан аз пардохти боҷи давлатӣ пинҳонӣ аз расмиёти гумрукӣ бо истифода аз нақлиётҳои мутобиқ кардашуда ва роҳҳои касногузар чунин кӯшишҳоро анҷом медиҳанд. чунончи Шаҳрванд Бобоҷонов Эҳсон Мамадович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифода аз сабукрави тамғаи Мерседес Бенз 500 литр сӯзишвории дизелиро аз ҷумҳурии Қирғизистон харидорӣ намуда бо мақсади насупоридани боҷи давлатӣ тавассути гузаргоҳи ғайриқонунӣ ҷониби Тоҷикистон мегузаронад ва ҳангоме ки хатсайри бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳудуди шаҳри Исфара нақлиёти ӯро манъ мекунад, баҳри рӯйпӯш кардани амали ғайриқонунӣ ба талаботи қонунии кормандони милитсия итоат накарда, ҳаракати нақлиётро идома ва дар ҳудуди шаҳри Конибодом низ ба чунин кajрафторӣ роҳ медиҳад. аз куҷо дастрас намудед сӯзишвориро? кадом мақсад хатӣ? фурӯш. дар идома чорабиниҳои дастгиркунӣ гузаронида шуда ҳуқуқвайронкунанда боздошт ва 25 адад зарфҳои пластмассии дорои сӯзишвории дизелӣ ҳамчун далели шайъӣ аз нақлиёти ӯ дарёфт гардид. барои итоат накардан ба талаботи қонунии кормандони милитсия нисбати Эҳсон Бобоҷонов маводи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабонарӯз таъин гардида, оиди ҳолати риоя накардани қоидаҳои гумрукӣ маводи маъмурӣ ба расмият дароварда шудааст. ҳар шахсе ки ҷиноят содир намудааст, аз рӯи принсипи ногузирии ҷавобгарӣ бояд нисбати ӯ ҷазо таъин шавад. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти қаллубӣ анҷом ёфт, ки судшавандаи он зан буда қаблан суд шудааст.
дар суди шаҳри хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти қаллобӣ баргузор гардида гуноҳи судшаванда Файзибоева Умеда Шавкатовна соли таваллудаш 1986 иstiqomatkунандаи шаҳри хуҷанд тасдиқ ёфт. тавре дар рафти мурофиаи судӣ таъкид гардид, судшаванда қаблан суд шуда бори охир соли 2015 барои қаллобӣ 2 сол аз озодии маҳрум гардида, моҳи августи соли 2016 дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромада бошад ҳам аз амалҳои мардумфиребӣ худдорӣ накарда дар ҳолати рецидив такроран ба содир намудани ҷинояти қаллобӣ роҳ додааст. Судшаванда моҳи феврали соли равон худро ҳимоятгари ботаҷриба муаррифӣ карда бо рӯи фиреб ва боварии як нафар сокини шаҳри Хуҷанд даромада бо ваъдаи мусоидат дар тамдид намудани муҳлати пардохти ҷаримаи аз ҷониби мақомоти суд таъин шуда, ки нисбати фарзандаш татбиқ шудааст, марҳила ба марҳила 4325 сомонӣ ба даст оварда, баъдан аз уҳдадорӣ ба зимма гирифтааш саркашӣ ва пулро ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мебарад. ёдрас мешавем, ки дар қонунгузории ҷинояти ҷазо чораи маҷбуркунии давлатие мебошад, ки бо ҳукми суд таъин карда мешавад ва судяҳо дар фаъолияти худ мустақил буда танҳо ба конститутсия ва қонун итоат мекунанд. Надонистани чунин меъёрҳои қонун сабаб мешавад, ки ҷабрдида ба доми қаллоб биафтад. дар натиҷаи фиребҳои пайдарпай ҷабрдида ҷаримаи аз тарафи суд таъиншударо дар вақташ наспоридааст. бинобар бесабабҳои узрнок наспоридани ҷарима ҷазо дар намуди ҷарима ба ҷазои ҳабсӣ маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 4 солу 11 моҳ тағйир дода мешавад. бо ин кирдор судшаванда Умеда Файзибоева ҷинояти дар моддаи 247 кодекси ҷинояти пешбинишдаро содир кардааст. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ҳолатҳои сабуккунанда барқарор намудани зарари расондашуда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Файзибоева Умеда Шавкатовна бо моддаи 247 қисми 2 банди 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. Ба Файзибоева мувофиқи моддаи 247 қисми 2 банди 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 20075 сомонӣ ва фоидаи давлат бидуни маҳрум кардан аз ҳуқуқи машғул шудан бо фаъолияти муайян ё ишғоли мансабҳои муайян таъин карда шавад. боз як ҷиҳати манфии ҳаракатҳои ҷиноятии судшаванда дар он аст, ки чунин амалҳои мардумфиребона ба номи мақомотҳои давлатӣ иснод меорад. бо манзури ин гузориш аз шаҳрвандон хоҳиш ва талаб карда мешавад, ки муаммоҳои рӯзмарраро бо роҳи қонунӣ ҳал ва дар муносибатҳои ҷамъиятӣ аз кирдори ғайриқонунӣ худдорӣ намоянд. маъмулан дар мавсими гарму аксари инсонҳо роҳи салқиншавиро дар оббозӣ мебинанд. ин гуна амал дар мавзеъҳои барои оббозӣ хатарнок боиси ғарқшавӣ гардад ҳам чунин ҳодисаҳои изтиробангез ҷой дорад. масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти милитсия бо мақсади пешгирии ғарқшавии ноболиғон чорабинҳои маърифатиро пурзур менамояд. оббозӣ дар мавзеъҳои ғайриобутобгоҳ, дарё, обанбор, каналу ҷӯйборҳои шиддатноки ё баш баланд метавонад барои ғарқшавӣ мусоидат намояд. ташриф овардани ноболиғон ба минтақаҳои барои оббозӣ номувофиқ ҳолати ташвишоварест, ки ҳодисаҳои фоҷиавии ғарқшавиро афзун мекунад. бо мақсади пешгирӣ аз ин гуна ҳолатҳои изтиробангез, масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба минтақаҳои барои оббозии номувофиқ, ки ноболиғон ташриф меоранд, сафарбар гардида корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. соҳилҳои дарёи Сир, ки тавассути шаҳру ноҳияҳои минтақа мегузарад, аз нуқтаҳоест, ки аксари аҳолӣ барои халосӣ аз гармои тобистон ба оббозӣ машғул мешаванд. санҷиш ва корбарии милитсия нишон медиҳад, ки новбаста аз он, ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 2 обутобгоҳи бехавфи мутобиқ кардашуда омода шудааст, шаҳрвандон дар мавзеъҳои хавфнок оббозӣ мекунанд. ёдрас мешавем, ки аз сабаби пуршиддат ҷорӣ шудани об баъзе мавзеъҳо барои оббозӣ манъ ва аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода навиштаҷоту аломатҳои огоҳкунанда насб гардидааст. новбаста аз коргузориҳо дар ин самт риоя накардани талабот ва дидаву дониста дар хатар мондани ҳаёту саломатӣ аз ҷониби баъзе аз шаҳрвандон ҷой дорад. ҳамарӯза кормандони милитсия наврасони машғули оббозиро аз нуқтаҳои ғайриобутобгоҳи Сирдарё берун меоранд ва танҳо баъди ҳамсӯҳбат шудан бо падару модар ва огоҳ намудани чунин бепарвоии изтиробангез фарзандон ба онҳо супорида мешаванд. дар сурати такрор ёфтани бетаваҷҷӯҳӣ дар тарбияи фарзанд нисбати волидайн бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода мешавад. аксарияти оббозикунандагон, ки дар соҳилҳои
таҳлилҳои Сердарё милитсия бо онҳо рӯбарӯ шуд, ноболиғон буданд. Тибқи ахбороти шабонарӯзӣ ба мақомоти милитсия дастрас гардида, давоми 10 рӯзи моҳи июл дар минтақаҳои гуногуни суғд дар мавсими имсолаи обозӣ 6 нафар аз беэҳтиётӣ ғарқ шуда ба ҳалокат расиданд, ки 3 нафари он ноболиғ мебошад. Барои пешгирӣ аз фоҷиаҳои ғарқшавӣ, падару модаронро зарур аст назоратро нисбати фарзандон пурзуртар кунанд, вагарна афсусу надомат илоҷи воқеаро карда наметавонад. бино ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ, як ҳафтаи охир дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 8 садама ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он 5 нафар ҳалок ва 6 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. Бештари ин садамаҳо дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шудааст. гузориш оиди вазъи садаманокӣ, ҳодисаҳои ба вуқӯъ пайвастаи роҳу нақлиётӣ ва фаъолияти кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ. таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилӣ сӯи сабабҳое ишора мекунад, ки эҳтимоли сар задани ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро ба вуҷуд меорад. баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқарраршуда, риоя накардани қоидаи ҷойивазкунӣ, вайрон намудани қоидаи сабқат, шумораи зиёди садамаҳо маҳз бо ҳамин сабабҳо ба қайд гирифта шудааст. Санаи 6 июли соли 2019 тахминан соатҳои 14:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи ДУ Сиело рақами қайди давлатиаш TG 5836 DO02 Тоир Фаслиддин Анварҷонович, истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом, донишҷӯи донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, ҳангоми ҳаракат дар километри 328 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда, бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, ба симчӯби бетонии канори рости роҳ бархӯрда, аз роҳ берун шуда чапа мешавад. Дар натиҷа худи ронанда ва як нафар мусофир дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 2 мусофири ин нақлиёт ба беморхона бистарӣ мешаванд. худи ҳамон рӯз дар ҳамин нуқтаи роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ, яъне километри 328, тахминан соати 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Ниёзов Шодмон Шоҳмаҳмадович, истиқоматкунандаи ноҳияи Мастчоҳ, бо суръати баланд ба самти муқобили ҳаракат баромада, аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz таҳти идораи ронанда Султонов Илҳомбек Муродбекович, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Мастчоҳ, ки аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Мастчоҳ ҳаракат мекард, бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes-Benz ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта, дар беморхонаи марказии вилояти Суғд ба ҳалокат мерасад. риояи талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ пеш аз ҳама бехатарии ронанда ва дигари иштирокчиёни ҳаракати роҳро таъмин менамояд. дар сурате ки чунин аст, ронандаҳо бояд бо интизомиро пеша кунанд. новбаста аз чораҳои андешидашуда дар давраи 6 моҳи сипарӣ гардида аз тарафи роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи бодрасии давлатии автомобили вилоят ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо 362 ҳолати идораи воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ ошкор карда шуда. нисбати 241 нафари онҳо ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона татбиқ карда шуда. аз 81 нафари онҳо бошад ҷарима ба маблағи 300 нишондиҳанда барои сопо, яъне ба маблағи 1,133,660 сомонӣ ҷарима истонида шудааст ва ҳамаи онҳо ба муҳлати 5 сол аз суқи идораи воситаҳои нақлиёт маҳрум карда шуданд. ҳамзамон бо моддаи 336 қисми 1 барои аз тарафи шахси ҳуқуқи ронандагӣ надошта идора кардани воситаи нақлиёт ва моддаи 336 қисми 2 барои ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад вогузоштани идораи воситаҳои нақлиёт 329 ҳолат ошкор карда шуда. аз 234 нафари онҳо ба маблағи 1,197,055 сомонӣ ҷарима истонида шудааст. соҳиби мошин ки тавотона шумо даверон зоре ваколатнома барои чӣ одам додед мошина барои ёд гирифтан додед? инчунин бо моддаи 337 бошад барои идора кардани воситаи нақлиёт аз тарафи шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад. инчунин аз тарафи ин шахс барои идоракунӣ додани воситаи нақлиёт ба шахсе ки ҳуқуқи ронандагӣ надорад ва дар ҳолати мастӣ қарор дорад 53 ҳолат ошкор карда шуда. аз 30 нафари онҳо ба маблағи 481,210 сомонӣ ҷарима истонида шудааст. худ тасаввур намоед, агар маблағҳои супоридашударо чунин шаҳрвандон ба буҷаи оилавӣ сарф менамуданд, сатҳи зиндагии онҳо боз ҳам хубтар мешуд.
ҳафтаи гузашта ҷаласаи ҷамъбастии созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баргузор гашт, ки дар кори он роҳбарияти созмон ва намояндагони шӯроҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иштирок доштанд. Масъалаҳои марбут ба ҳаёту фаъолияти собиқадорони милитсия дар рафти ҷаласа муҳокима гардид. ҷаласаи васеъи ҳисоботии созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ ин навбат дар вилояти Суғд гузаронида шуд. Макони баргузории ҷаласа шаҳри Хуҷанд интихоб гардида доираи васеъи собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ аз вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар маҷлисгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд аз фаъолияти шашмоҳаи созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ натиҷагирӣ карданд. Ҷоиз ба таъкид аст, ки саҳми созмон ва шӯроҳои он дар минтақаҳо дар тарбияи насли ҷавони милитсия назаррас буда, дар тамоми воҳидҳои вазорати корҳои дохилӣ омӯзиши таҷрибаи собиқадорон барҳам монда шудааст. Дар кори ҷаласа роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иштирок намуда бори дигар аз саҳми собиқадорон дар тарбияи насли ҷавони милитсия ёдоварӣ кард. Раиси созмони собиқадорони вазорати корҳои дохилӣ генерал-майёри мустаъфи Ҷурахонзода Саид Қаюм зимни суханронӣ самтҳои асосии фаъолияти созмонро ин тарбия ва баланд бардоштани малакаи касбӣ, ҳайати шахсӣ, масъулиятшиносӣ дар иҷрои вазифаи хизматӣ, бо доир намудани суҳбату мулоқотҳо ва дигар чорабиниҳои маърифатӣ унвон кард. Собиқадорон чун васгари як насл ба насли дигари мақомот ин анъанаро бояд инкишоф диҳанд. Дар давраи ҳисоботии собиқадорони милитсия 381 маротиба бо ҳайати шахсии мақомот суҳбату мулоқотҳо гузаронида барои такмили ихтисоси кормандон дарсҳои амалӣ мегузаронанд. дар ҷаласа ҳисоботи раисони шӯрои собиқадорони вилоятҳо шунида шуд. сиҳативу саломатии собиқадорон, шароити зист ва дигар ҷанбаҳои иҷтимоии ҳаёти собиқадорон аз масъалаҳои асосие буд, ки дар ҷаласа муҳокима гардид. дар идома вохӯрӣ сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо собиқадорони аз дигар минтақаҳо ба вилояти Суғд ҷиҳати иштирок дар пленуми ҳисоботӣ ташриф оварда доир гашт. мавсуф собиқадорони милитсияро омӯзгори насли имрӯзи милитсия ва таърихи зиндаи қаҳрамониву шуҷоат номид. вобаста ба фаъолияти имрӯзаи мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба собиқадорон маълумот дода, Қудратулло Назарзода аз онҳо даъват намуд, то ин ки малакаю таҷрибаи худро ба ҷавонон биомӯзонанд. дар хотима ба меҳмонон тӯҳфаҳои роҳбарияти раёсат тақдим гардид. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. бо милитсия ҳамкорӣ намуданро фаромӯш насозед, зеро муваффақияти фаъолияти милитсия бо ҳамин гуна ҳамкориҳо алоқаманд аст. хушбахтӣ инсонро солиму зебо ва ҳаётро рангин мекунад. хушбахтиро бароятон таманно менамоем. то дидори навбатӣ, хайр.